салом алейкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон тақдими шумо менамоем. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. бо назардошти тағйирёбии иқлим ва муҳимияти оқибатҳои обшавии пиряхҳо соли 2018 бо иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаи давлатии маркази омӯзиши пиряхҳо таъсис дода шуд. дар ин муддат аз ҷониби олимони ин ниҳод дар болооби дарёҳои Панҷ, Вахш, Варзоб, Панҷ ва Зарафшон экспедитсияи илмӣ гузаронида шуда вазъи пиряхҳо омӯхта шуд. Зульфия Раҳимзода оид ба омӯзиши вазъи пиряхҳо гузориш омода намудааст. аввалин маротиба омӯзиши пиряхҳои Тоҷикистон соли 1928, баъдан соли 1957 дар баробари омӯзиши пиряхҳои ҷаҳон гузаронда шудааст. Маркази омӯзиши пиряхҳо дар назди Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади аз нигоҳи илмӣ дақиқан омӯхта шудани ҳолат ва вазъи пиряхҳо, пешгирӣ кардани обшавии пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳифз ва истифодаи дурусти захираҳои обии мамлакат мебошад. омӯзиши пиряхҳои Помири шарқӣ ёки мушаххас пиряхи зулмарде ки мо онро омӯхтем, масалан он нисбат ба пиряхҳое ки дар болооби дарёи Варзоб ҳастанд кам коҳиш меёбанд. Обшавиш кам дида мешавад. агарчи боришот дар болооби дарёи Зарафшон ва болооби дарёи Варзоб дучанд зиёд аст. бориши барф махсусан баландии барф тоҷо аз 1.5-2 ҳатто то 3 метр дар баъзе солҳо мерасад, лекин коҳишёбии онҳо зиёдтар дида мешавад. дар болооби дарёи Варзоб аз 120 пиряхе ки ҳастанд қариб 15-20 онҳо аз байн рафтанд ва дар ҳолати коҳишёбӣ мебошанд. олимони марказ ба он назаранд ки дар ҳақиқат оқибатҳои тағйирёбии иқлим ногувор буда ба иқтисодиёти мамлакат таъсири калон мерасонанд. дар болооби дарёи Ванҷ эргоҳо ҳавзаҳои калон пайдо шуданд ки ин албатта нишонаи сири тағйирёбии ба ин пирях мебошад. ҳангоми бастани маҷрӯи дарёи Абдуқаҳҳор дар он ҷо метавонад ки мувофиқи нишондодҳои таърихӣ то аз 60 то 80 миллион метри куби об ҷамъ шавад ки албатта дар вақти рахнашавӣ ин ба давлат хисор меояд. барои ҳамин мо системаи маҳворагии репериро бароҳ монда истодем ки онҳо метавонанд ки доимӣ дар зери назорат бошанд. муҳимтарин дастоварди маркази омӯзиши пиряхҳо дар як муддати кӯтоҳ ин дохил шудан ба системаи ягонаи омӯзиши пиряхҳои ҷаҳонӣ мебошад. системаи ягонаи омӯзиши пиряхҳо ин 125 сол боз фаъолияти худро дорад. дар системаи ҷаҳонӣ мониторинги пиряхҳо на ҳамаи давлатҳо қабул карда мешаванд. ҳатто мегӯянд даҳҳо сол кор мекунанд барои ба ин система дохил шудан. як соли таҳқиқотҳои мо имконият ба мо дод ки барои он ки таҳризӣ нақшҳои ояндаи мо ба бунёдӣ ҳастанд ва дар системаи ҷаҳонӣ эътироф шуданд. дар Тоҷикистон ниҳолшинонӣ аз фасли тирамоҳ оғоз гардида дар баландкӯҳҳо то фасли баҳор идома меёбад. мутахассисон дар ин шабу рӯз шинонидани ниҳолро муҳиму саривақтӣ медонанд, зеро дар ин давра сабзиши беҳтар ва фаровонҳосилӣ дар майдони ниҳоли боғот таъмин мегардад. мутахассисон маслиҳати худро дар асоси таҷрибаи илмиву амалӣ пешниҳод мекунанд. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. дар Тоҷикистон дар доираи татбиқи барномаҳои қабулшуда бо мақсади васеъ намудани майдони боғот аз тирамоҳ шинонидани ниҳоли дарахтони сояафкан, мевадиҳанда ва ороишӣ оғоз гардид. пайваста амалӣ намудани ҳамин тадбирҳо буд ки аҳли заҳмат дар самти васеъ намудани майдони боғот ва бунёду барқарор кардани ҷангалзорҳо ба муваффақиятҳо ноил шуданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ ба Маҷлиси олӣ сохторҳои марбутаро барои васеъ намудани майдони боғот аз ҳисоби заминҳои бекорхобидаву доманакӯҳҳо вазифадор намуданд. ҳамин аст ки сокинони сарбаланди Тоҷикистон ниҳоли дарахтони сояафкан, мевадиҳанда ва ороишӣ шинонида имконоти мавҷударо ба таври васеъ истифода мебаранд. моҳи январ, феврал, март дар шароитҳои ноҳияҳои водигӣ шинондани дарахтони мевадиҳанда, ороишӣ ва дигар ниҳолҳо айни муддао аст. дар ноҳияҳои кӯҳӣ бошад зиёда аз сатҳи бар 1500 метр баланд мо метавонем ки ниҳолҳоро дар фасли баҳор шунем, чунки дар ноҳияҳои кӯҳӣ метавонад ки аз барф шиканад, аз сармо осеб бинад онҳо. бо ба инобат гирифтани вазъи ҳаво дар моҳҳои январу феврал шинонидани ниҳоли дарахтон сабзиши беҳтари онро таъмин месозад. раванди бунёди майдони нави боғот ва бунёду барқароркунии ҷангалзорҳо дар доираи барномаи рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 ва дигар тадбирҳои тибқи нақша пешбинишуда сурат мегирад. имрӯз вақте ки мо
ниҳолшинониро ба пуррагӣ таъмин менамоем. он боғдороне ки он нафароне ки ба ин кор машғул ҳастанд, яъне ки ба шинондани ниҳол буруди хеле калон мекунанд. аз кадом тараф? аз тарафе ки ҳоло тамоми дарахтони мевадиҳанда дар давраи оромӣ ҳастанд ва ба пуррагӣ ҳамин давраи оромӣ боз дар хок мегузарад ва ҳамин тариқ сабзиши онҳо ба пуррагӣ дар оянда таъмин мегардад. ва оне ки агар бисёр ҳолатҳо мешавад ки дар фасли баҳор баробари фаррасии фасли баҳор ва минбад шинондани ниҳолҳо на чандон як натиҷаи хуб медиҳад. зеро ки бибинед даврае ки оромӣ гузашт давраи нашв, давраи сабзиш оғоз мегардад ва бинобар ҳамин бояд ки то ҳамин давра дар зери хок аллакай шинондагӣ бошад ёки бунёд карда шудагӣ бошад. он гоҳ мо метавонем ки натиҷаи хеле хуб ба даст биёрем. имрӯз бунёди боғ истифодаи дурусти технологияи парвариши муосири парвариши он имконият медиҳад ки самараи хуб ба даст оранд ва ҳам ҷоҳои кори доимӣ пайдо шавад, ҳам сатҳи зиндагии мардум баланд гардад. қабл аз шинонидан бояд намуди ниҳол низ интихоб карда шавад. масалан мутахассисон шинонидани ниҳоли дарахтони субтропикиро танҳо дар баҳор тавсия медиҳанд, зеро дар сурати паст шудани ҳарорат ниҳоли дарахтони анор, анҷир, хурмо, лимо, афлесун ва норин метавонад осеб бинад. дар бисёр мавридҳо савол ба миён меояд ки ҳангоми шинондани ниҳолҳои дарахтони мевадиҳанда дар моҳи январ, феврал ногаҳон якбора паст шудани ҳарорат, сарчавии ҳаво агар ба миён биёд, он гоҳ чӣ мешавад? гуфта метавонем ки ягон хеле зарари ҷиддӣ ба ниҳолҳои навшинонда навниҳолҳо намерасад. баръакс он намнокие ки зарурият дорад барои сабзиши минбаъдаи ниҳол таъмин мегардад. дар ноҳияи ховалинг бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои ободонию созандагӣ идома дорад. барои беҳтар намудани вазъи инфраструктури деҳот бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ дар деҳоти ноҳия дар баробари бунёди иншооти нави таъиноташ гуногун, ҳамчунин сангфарш кардани роҳҳо, навсозии пулҳо ва тадбирҳои чароғонкунӣ низ вусъат дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи ховалинг бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва нақша чорабинии солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо ибтикори мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ барномаи рушди корҳои ободониву бунёдкорӣ барои давраи то соли 2021 қабул гардидааст, ки дар ин замина бо ҷалби соҳибкорон, ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва харҷи дигар сарчашмаҳои маблағгузорӣ корҳои созандагиву бунёдкорӣ бо вусъат идома дорад. дар доираи чунин корҳои ободонӣ барои беҳтар намудани вазъи инфраструктури деҳот дар деҳаҳои зелолак, питовду, дашти сангдара, ёғунҷ ва сангрезгӣ якчанд пул аз навсозӣ гардида, дар деҳаҳои даҳони шоҳ, сафедшаҳрак, наврӯҳо ва зардакӣ дар масофаи умумӣ беш аз 10 километр роҳҳо сангфарш карда шуданд. тибқи нақша то соли 2021 дар ноҳия бояд роҳҳои 28 деҳа таъмиру навсозӣ, сангфарш ва чароғон карда шавад. бо ин мақсад айни ҳол бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ ва саҳми соҳибкорони маҳаллӣ корҳои чароғонкунӣ дар кӯчаву маҳаллаҳои маркази ноҳия ҷараён дошта, ин тадбир рӯзҳои наздик дар деҳоти ноҳия шурӯъ гардида, бояд барои сокинони 8 деҳаи навбунёд низ хатти барқ кашида шавад. умуман дар ноҳияи ховалинг аз бунёду навсозии 330 иншооти ба нақша гирифта шуда то имрӯз 25 иншооти он дар соҳаи гуногуни хоҷагии халқ ба истифода шуда, дар 112 иншооти дигар корҳо шурӯъ гардидааст. тибқи иттилои масъулин, иншооти зикршуда асосан дар соҳаи иҷтимоӣ бунёд мегардад. аз ҷумла то соли 2021 дар ноҳия бояд 25 муассисаи таълимию синфхонаҳои иловагӣ, 14 маркази саломатӣ, 12 бунгои тиббӣ, 13 китобхона, 7 клуб, 26 майдончаи варзишӣ, 14 сартарошхона, 11 адад ҳамоми замонавӣ ва 6 меҳмонхона сохта ба истифода шавад. дар асоси ҳадафи чоруми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба саноатикунонӣ ва иҷрои нишондоди паёми президенти ҷумҳурӣ ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ташкили ҷойҳои нави корӣ ва рушди истеҳсолот, дар ин давра бояд 3 коргоҳи коркарди шир, 11 коргоҳи дузандагӣ ва коргоҳи истеҳсоли макарон, бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. дар ноҳия ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ низ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад, ки ҳадаф аз вусъати чунин ободкориҳо пешрафти вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ, рушду тараққӣ бахшидани деҳоти ноҳия ва бозам беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии ҷомеа аст. барфу сармои шадид дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка сабаби марги 12 нафар гардид. вобаста ба барфи зиёд ва сармо парвози ҳавопаймоҳо ба беш аз 6000 хат сайр қатъ шуда, ҳазорҳо мусофир дар фурудгоҳҳо дармонданд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат.
барфу сармои шадид аҳоли як қатор штатҳои америкаро ба мушкилиҳои зиёд дучор кардааст. аз сардии тоқатфарсо 12 нафар ба ҳалокат расида, даҳо каси дигар зарар диданд. дар шаҳри Чикаго ҳаво 29 дараҷа сард шуда, ҳаракати нақлиёти ҷамъиятӣ қатъ гардидааст. ҳамчунин муассисаҳои таълимӣ фаъолият намекунанд. дар штати Мичиган аз сабаби барфи зиёд ва яхбандӣ даҳо садамаи нақлиёт ба амал омад. дар баъзе аз минтақаҳои штати Мичиган сардии ҳаво ба 53 дараҷа расидааст. вобаста ба ин ҳукуматдорони штати мазкур аз сокинон дархост намуданд ки безарурат аз манзилҳои иstiqomatиашон набароянд. дар он штатҳои Америка ки дар иҳотаи барфу сармои шадид қарор доранд, 55 миллион аҳолӣ зиндагӣ мекунанд. дар баъзе аз шаҳрҳои Америка барои кормандони давлатӣ таътил эълон шудааст. дар ин робита дар штатҳои қисми ғарбӣ аз ҷумла дар штати Алабама ва Миссисипи ҳолати фавқулода эълон карда шудааст. барои тоза кардани роҳҳо аз барф кормандони хадамоти марбута фаъолият доранд. дар робита ба номусоиди вазъи ҳаво дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка парвози ҳавопаймоҳо ба зиёда аз 6000 хатсайр мавқуф гузошта шудааст. дар чанд шаҳри Британия Кабир низ вобаста ба бориши барф ва яхбандӣ парвози ҳавопаймоҳо ба даҳҳо хатсайр қатъ гардидааст. вазъи мураккаб дар шаҳри Манчестер ва Ливерпул ба қайд гирифта шудааст. кормандони хадамоти марбута наметавонанд саривақт хати парвозу нишасти ҳавопаймоҳоро аз барфу ях тоза кунанд. дар шаҳри Лондон бошад сардии тоқатфарсо ба қайд гирифта шудааст. дар штати Тасмания, Австралия, сӯхтори беш аз ҳор то рафт шиддат мегирад. алангаи оташ аллакай 170 000 гектар майдони ҷангалро фаро гирифтааст. вобаста ба ин ҳукуматдорони Австралия сокинони 12 шаҳри штати Тасманияро барои кӯчондан огоҳ карданд. ба вусъат ёфтани сӯхтори ҷангал гармии ҳаво ва вазиши шамол боис мегардад. ҳавошиносон иброз медоранд ки гармии ҳаво ва вазиши шамол дар штати Тасмания идома хоҳад ёфт. сӯхтор ба боғи миллии Австралия дар штати Тасмания зарари ҷиддӣ расондааст. дар штати мазкур ҳолати фавқулода эълон карданд. барои хомӯш намудани сӯхтори беш аз ҳор, кормандони хадамоти оташнишонии штатҳои Австралияи ҷанубӣ, Австралияи ғарбӣ, Виктория ва Зеландияи нав бо техникаҳои махсус фаъолият доранд. ба андешаи мутахассисон, кишти тирамоҳӣ ва барвақтӣ дар самти таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳамаи фасли сол мусоидат менамояд. бо назардошти ин, дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар ин мавсим дар майдони 3400 гектар кишти тирамоҳӣ анҷом дода шудааст. гузориш аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. кишти барвақтӣ ва тирамоҳӣ дар ноҳияҳои Абдурахмони Ҷомӣ ва Бохтари вилояти Хатлон вусъат ёфта, кишоварзон бо истифода аз рӯзҳои мусоиди фасли тирамоҳ ба шудгори замин ва кишти зироатҳои тирамоҳӣ машғул мешаванд. дар деҳоти 50-солагии Тоҷикистони ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар майдони бештар аз 500 гектар дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ кишти тирамоҳӣ мегузаронанд. кишоварзони ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ кишти барвақтӣ, яъне барои 2019 аз қабили ғалладонагӣ, пиёз, картошка дар масоҳати 5822 гектар замин кишт карда. аз он ҷумла картошка 101 гектар, пиёз 140 гектар барои соли 2000 кишт шуд. ҳар кишт идома дорад дар ноҳия, бинобар сабаби ки ноҳияи мо аз замини баланд будан яхел заминҳоро хоҷагӣ дорад, мин баъд кишти сабзавоти барвақтиро идома дода истанд. тавре дар деҳоти мазкур иттилоъ додан, аллакай дар масоҳати бештар аз 100 гектар зироати ғалла ва хӯроки чорво корида шудааст. дар деҳоти ба номи Қадриддин Ғиёсов низ кишти барвақтии ғалла ба сифати кишти тирамоҳӣ истифода мешавад. кишти пиёз дуруст ба роҳ монда шуда дар арафаи анҷомёбӣ мебошад. масъалаи картошка низ кишт карда мешавад. хоҷагии деҳқонӣ кишти картошкаро низ ба дараҷаи хуб бурда мерасонад. нақшаи кишти пахта дар соли 2019 1286 гектар гузошта шудааст. аллакай заминҳо шудгор карда шуданд, барои кишти пахта омода мебошанд. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади тақвият бахшидани сатҳи забономӯзии наврасону ҷавонон тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шуд. ҷалби мутахассисони рӯззабон ба муассисаҳои таълимӣ ва беҳтар намудани шароити таълими забонҳои хориҷӣ аз тадбирҳое маҳсуб меёбанд, ки дар ин замина амалӣ карда шудаанд. гузориши Хуршедаи Наҷмиддин.
тарбия намудани мутахассисони ба талаботи замон ҷавобгӯ яке аз ҳадафҳои асосии давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба шумор меравад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар паёми худ ба маҷлиси олии мамлакат ба насли ҷавони ҷомеа ҳамчун нерӯи созандаи миллӣ ва давлатӣ баҳои баланд дода, аз кӯшишу талошҳои онҳо дар роҳи илму дониш ва шинохти арзишҳои миллию давлатӣ изҳори қаноатмандӣ карданд ва ҷавононро ояндаи дурахшони тоҷикистони навин хонданд. аз фани забони англисӣ таҳсил карда истодам ва ман хеле ин курсо ба ман хеле писанд омаданд, зеро онҳо ба мо кӯмак мерасонанд то ки онҳо дониши худро сайқал дием. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ифтихор аз эътимодашон ба ин насли ояндадор ёдовар шуда, аз насли ҷавон даъват ба амал оварданд ки дониш андӯзанд, ба забон ва фарҳанги миллӣ эҳтиром гузоранд, дар ҳифзи ватан ва давлати миллӣ устуворона гом бардоранд. Давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти баланд бардоштани нақши ҷавонон дар ҳаёти ҷомеа, муҳайё сохтани шароити мусоид барои таълиму тарбияи онҳо, илму касбомӯзӣ, аз худ кардани забонҳои хориҷӣ ва технологияҳои муосири иттилоотиву коммуникатсионӣ дар мамлакат шароити зарурӣ муҳайё карда шудааст. хушбахтона имрӯз муассисаҳои таълимӣ дар доираи барномаҳое ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ шудаанд, имрӯз муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ бо компютер ва дигар воситаҳои нави техникӣ таъмин шудаанд. шароитҳои зарурии ба роҳ мондани таълими забонҳо дар муассисаҳои таълимӣ фароҳам оварда шудааст ки тариқи дискҳо, тариқи роликҳо, тариқи воситаҳои электронӣ мо метавонем ки дар муассисаҳои таълимӣ омӯзиши забонҳои хориҷиро хубтару беҳтар ба роҳ бимонем. ин ҳама ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати насли ҷавон собит сохт ки ҳукумат дар сиёсати худ ба ҷавонон такя карда, тарбия намудан ва ба камол расонидани насли ҷавону созандаро яке аз вазифаҳои аввалиндараҷаи худ дониста, зери таваҷҷӯҳи хоссаи ҳукумати мамлакат қарор дорад. Хуршедаи Наҷмиддин, Баҳодуристам, Фирӯзи Мусо, Ахбор. бинандаҳои азизи гиромӣ, ин буд якчанд хабару гузорише ки то ин лаҳза ба дасти мо расиданду манзури шумо намудем. Хайр, саломат бошед.